Таҳлили нишондиҳандаҳои оморӣ собит месозад, ки иҷрои нақша аз муҳлат пеш рафта, корҳои ободонию созандагӣ бо натиҷаҳои назаррас идома доранд. Ба ҳолати 1 июли соли 2026 дар ҷумҳурӣ 31 377 иншоот пурра ба истифода супорида шудааст, ки ба 106,3 фоизи нақшаи пешбинишуда баробар мебошад. Ин нишондиҳанда аз он шаҳодат медиҳад, ки иқдомҳои созанда дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо суръати баланд амалӣ гардида, аксари минтақаҳо нақшаҳои пешбинишударо пурра ва ҳатто барзиёд иҷро намудаанд. Дар баробари ин, корҳои сохтмонӣ дар 1412 иншооти дигар идома дошта, тибқи нақша дар муҳлатҳои наздик мавриди истифода қарор хоҳанд гирифт. Бо анҷоми пурраи ин корҳо шумораи умумии иншооти сохташуда ба 32 789 адад расида, иҷрои нақша ба 111% баробар хоҳад шуд. Қобили зикр аст, ки иншооти бунёдшаванда бахшҳои гуногуни ҳаёти ҷомеаро дар бар мегиранд: мактабу кӯдакистонҳо, муассисаҳои тандурустӣ, марказҳои фарҳангиву варзишӣ, корхонаҳои истеҳсолӣ, роҳу пулҳо, шабакаҳои муҳандисӣ ва дигар иншооти иҷтимоию иқтисодӣ дар баробари беҳтар намудани шароити зиндагии аҳолӣ барои таъсиси ҳазорҳо ҷойҳои нави корӣ ва рушди устувори иқтисоди миллӣ низ мусоидат менамоянд. Дар баробари ин, татбиқи чунин иқдомҳои созанда ба рушди инфрасохтори шаҳру ноҳияҳо, баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба аҳолӣ ва беҳтар гардидани муҳити зист низ таъсири мусбат расонида, симои маҳаллаҳои аҳолинишинро ба таври назаррас дигаргун месозад. Маҳз чунин натиҷаҳо бозгӯи онанд, ки омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон на танҳо маъракаи идона, балки марҳилаи муҳими ободониву созандагӣ ва рушди минбаъдаи кишвар мебошад. Ба истифода супоридани садҳо иншооти нав ва идомаи корҳои сохтмонӣ дар дигар иншоот, Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашни муҳими миллиро бо дастовардҳои арзандаи меҳнатӣ ва симои боз ҳам ободу пешрафта истиқбол хоҳад гирифт. Ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҷамоати деҳоти Деҳқонободи шаҳри Ҳисор бунёди 63 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 61 иншоот мавриди истифода қарор гирифтаанд. Айни замон дар биноҳои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 36 деҳаи Лангар, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 30 деҳаи Муъминобод ва муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 130 деҳаи Аминён корҳои сохтмонӣ идома дошта, ин биноҳо дар рӯзҳои ҷашни соҳибистиқлолӣ ба истифода дода мешаванд. Биноҳои иловагии муассисаҳои таълимӣ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор ва саҳми сокинону соҳибкорони маҳаллӣ бунёд мегарданд. Идомаи мавзӯъ. Созандагиҳо ба ифтихори солгарди 35-уми истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара низ тибқи нақша ҷараён дорад. Дар ин ҷо низ бунёдкориҳо дар соҳаи иҷтимоӣ баръало ба мушоҳида мерасад. Шарҳи бештари мавзӯъ дар матлаби навбати барнома. Бо наздик шудани ҷашни муқаддаси 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара корҳои созандагиву ободонӣ вусъати тоза гирифта, силсилаи иншооти муҳими хоҷагии халқ бунёд карда мешавад. Бунёди хонаҳои баландошонаи замонавӣ, марказҳои савдову хизматрасонӣ, мавзеъҳои истироҳативу фароғатӣ ва дигар иншооти иҷтимоиву маишӣ ба ҳусни шаҳр боз ҳусн зам менамояд. Дар доираи корҳои ободонии муассисаҳои таълимӣ ва тандурустӣ, иншооти фарҳангиву варзишӣ, корхонаҳои истеҳсолӣ, марказҳои хизматрасонӣ, роҳҳо, пулҳо ва дигар иншооти муҳими иҷтимоӣ бунёд ва аз навсозӣ гардида, барои беҳтар шудани сатҳи зиндагии сокинон шароити мусоид фароҳам оварда мешавад. Дар доираи нақшаи чорабиниҳо сохта ба истифода додани 1085 иншоот ба маблағи 595 миллион сомонӣ ба нақша гирифта шуда, то ба имрӯз 1031 иншоот ба маблағи умумии 395 миллион сомонӣ, аз ҷумла корхонаву коргоҳҳои истеҳсолӣ, муассисаҳои таълимиву томактабӣ, марказҳои савдову хизматрасонӣ, бунгоҳу марказҳои саломатӣ сохта ба истифода дода шудаанд. Танҳо давоми 3-4 соли охир аз ҳисоби соҳибкорони ба нанги номуси шаҳр ва сокинони маҳаллӣ зиёда аз 390 километр роҳҳо ба пуррагӣ мунфарш карда шудаанд. Баҳри истиқболи сазовори ҷашни бузурги истиқлол ва дар пайгирӣ аз даъвати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, соҳибкорони Исфара бо нишони дастгирии сиёсати дурусти ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва эътимоди қавӣ ба фардои неки ватани маҳбуб дар раванди умури бунёдкориву созандагӣ ва маъракаи ободонӣ мавқеи пешсафиро ихтиёр намуданд. Ҳамзамон дар маҳалҳо мунфаршкунии роҳҳо, чароғонкунии кӯчаҳо, кабудизоркунӣ, бунёди майдончаҳои варзишиву истироҳатӣ ва дигар корҳои ободонӣ бо иштироки фаъоли сокинон идома доранд. Корҳои созандагиву бунёдкорӣ дар тамоми гӯшаву канори шаҳр идома дошта, ҳар як иншооти нав рамзи рушди устувор, ободии ватан ва зиндагии шоистаи мардум ва рӯҳияи баланди созандагии мардум мебошад. Дар доираи ислоҳоти густурдаи соҳаи маорифи кишвар таваҷҷӯҳ ба масъалаи сохта ба истифода додани муассисаҳои таълимию синфхонаҳои иловагӣ беш аз пештара рӯ ба афзоиш дорад. Дар ноҳияи Лахш низ бунёди муассисаҳои нави таълимӣ имкон фароҳам овардааст, ки масъалаи бо ҷойи нишаст таъмин шудани хонандагон ҳалли худро пайдо намояд. Дар доираи корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 13 деҳаи Сафедараи ҷамоати деҳоти Лахш бо саҳми соҳибкори маҳаллӣ ва саҳми аҳолӣ бинои нави муассисаи таълимӣ сохта ба истифода дода мешавад. Корҳои сохтумонӣ дар ин бинои нави таълимӣ дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. Боиси хушнудии хонандагону омӯзгорон аст, ки акнун муассисаи нави таълимӣ бо мизу курсӣ, воситаҳои аёнии таълим ва дигар лавозимоти замонавии мактабӣ муҷаҳҳаз гардонида мешавад. Дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Лахш ва оилаи соҳибкори муваффақ, оилаи Пирназаровҳо, ки муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 13 пурра сохта ба истифода дода мешавад ва инчунин бинои маъмурии шӯъбаи маориф дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 9 ва инчунин дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 14 ва 53 синфхонаҳои иловагӣ бо маром идома доранд. Бинои таълимӣ аз синфхонаҳои барҳаво, утоқҳои фаннӣ, озмоишгоҳ, китобхона, толори варзишӣ иборат буда, бо таҷҳизоти муосир таъмин хоҳад шуд. Бунёди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 13 дар деҳаи Сафедара аз иқдомҳои созандаи соҳибкори маҳаллии ин диёр буда, баъди мавриди истифода қарор додани иншиоти соҳаи маориф имкон фароҳам меорад, ки хонандагон дар шароити хуб таҳсил намоянд. Дар 6 моҳи соли 2026 дар вилояти Хатлон 50 иншооти соҳаи маориф бо 210 синфхона барои 5040 ҷойи нишаст дар як баст ба истифода дода шуд. Соли 2026 бунёди 341 иншооти соҳаи маориф иборат аз 2894 синфхона барои 69456 ҷойи нишаст ба нақша гирифта шудааст. Дар ноҳияи Ховалинг 54 муассисаи таълимӣ мавҷуд аст, ки дар онҳо 13900 нафар хонанда ба таълим фаро гирифта шудаанд. Дар таътили тобистонаи мактаббачагон таъмири муассисаҳо ба таври густурда бароҳ монда шудааст. Гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. Мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Ховалинг ва шӯъбаи маориф барои таъмири босифат ва дар сатҳи баланд омода намудани муассисаҳои таълимӣ ба соли нави хониш даст ба коранд. Муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 дар ноҳияи Ховалинг калонтарин муассиса ба шумор рафта, айни замон дар дохили синфхонаҳо, роҳравҳо, иншооти ёрирасон ва майдончаи гирду атрофи он корҳои таъмирӣ идома доранд. Имсол дар баробари маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ барои таъмири муассиса дигар сарчашмаҳоро низ ҷалб карданд, ки мақсад доранд дар корҳои таъмирӣ беш аз 1 600 000 сомониро масраф намоянд. Таътили тобистона бо ҷалби хатмкунандаҳои ҳамин муассиса як гурӯҳи хатмкунандагон ташкил кардем. Бо кӯмаку ёрдами ҳамин хатмкардаҳо зиёда аз 300 000 сомонӣ маблағ ҷамъоварӣ кардем ва барои таъмири ҳамин муассиса то ҳол истифода бурда истем. Ва инчунин бо ҷалби соҳибкорон якта майдончаи варзишии замонавӣ болопӯшида айни ҳол кораш рафта истодааст. Инчунин бо маблағи зиёда аз 200 000 сомонӣ дарҳои муассисаро иваз мекунанд. Корҳои таъмирӣ дар литсеи давлатӣ низ ҷараён дорад. То имрӯз дохили синфхонаҳоро аз таъмир бароварда, рӯзҳои наздик ба рангубори беруни бино оғоз менамоянд. Бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48, ки аз 10 синфхона ва кабинетҳои фаннӣ иборат мебошад, пурра аз таъмир бароварда шудааст. Мизу курсӣ ва дигар таҷҳизоти таълимӣ ҷобаҷо гузошта шуда, то оғози соли нави таҳсил асбобҳои аёниро васлу насб менамоянд. Муассисаи таълимӣ дар ду баст фаъолият мекунад. Шумораи умумии хонандагон 617 нафарро ташкил мекунад. Муассисаи таълимӣ бо маблағгузории ҳукумати ноҳия пурра аз таъмири ҷорӣ бароварда шуд. Муассиса барои соли таҳсили 2026-27 ба пуррагӣ омода шудааст. Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 бошад, барои бо синфхонаҳо ва ҷойи нишаст таъмин намудани хонандагон сохтмони бинои иловагӣ барои 240 хонанда дар як баст ба нақша гирифта шуда, сохтмончиён корҳои заминиро оғоз намуданд. Айни замон кормандони соҳаи маориф, махсусан омӯзгорон, ба рухсати меҳнатӣ баромаданд ва барои саривақт пардохт намудани маблағи рухсатии онҳо чораҳои амалӣ андешида шудааст. То санаи 17 июли соли ҷорӣ маблағи рухсатпулии омӯзгорони соҳаи маориф пурра пардохт карда шудааст ва дар ин самт қафомонӣ ё қарздорӣ мавҷуд нест. Ба иттилои мудири шӯъбаи маорифи ноҳия, корҳои таъмирӣ дар ҳамаи муассисаҳо идома доранд ва то оғози соли нави таҳсил муассисаҳо омода хоҳанд шуд. Ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар зерсохторҳои Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон низ чорабиниҳои гуногун ташкилу баргузор мешаванд. Ин навбат дар Донишкадаи ҳарбии Вазорати мудофиа таҳти унвони истиқлолияти давлатӣ ва амнияти миллӣ дастоварди бузурги таърихӣ конференсияи илмӣ-амалӣ доир шуд. Дар ҳамоиши мазкур маърузаҳои илмӣ доир ба муҳимияти ин ҷашни умумимиллӣ пешниҳоди аҳли нишаст гардид. Бо мақсади таҷлили арзанда аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Вазорати мудофиаи мамлакат ва дигар сохторҳои зертобеи он баргузории як қатор конференсияҳо, ҳамоишҳо ва чорабиниҳои гуногун ба нақша гирифта шудааст. Дар доираи баргузории ин тадбирандешиҳо дар Донишкадаи ҳарбии Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони истиқлолияти давлатӣ ва амнияти миллӣ дастоварди бузурги таърихӣ конференсияи умумидонишкадавии илмии амалӣ ташкил ва баргузор гардид. Дар кори конференсия роҳбарияти донишкада, олимону зиёиёни муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар, инчунин афсарону курсантони ин боргоҳи илми низомӣ иштирок намуданд. Конференсияро сардори Донишкадаи ҳарбӣ ифтитоҳ намуда, аз таърихи ба даст овардани истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва марҳилаҳои рушди кишвар ёдовар шуд. Зикр гардид, ки Тоҷикистон баъди пошхӯрии Иттиҳоди Ҷамоҳири Социалистии Шӯравӣ дар шароити бисёр сангин ба истиқлолияти комили давлатӣ ноил гардид. Бо вуҷуди душвориҳои солҳои аввали соҳибистиқлолӣ, бо сиёсати хирадмандонаи пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва заҳмату талоши мардуми шарафманди кишвар, Тоҷикистон дар муддати тақрибан 35 сол ба дастовардҳои назаррас ноил гардид. Таъкид карда шуд, ки бо ташаббус ва роҳнамоии сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, артиши миллӣ низ марҳила ба марҳила таҳким ёфта, имрӯз афсарону сарбозон барои ҳифзи сулҳу субот ва ҳимояи манфиатҳои миллӣ омода мебошанд. Дар идомаи конференсия олимону меҳмонон дар мавзӯъҳои истиқлолияти давлатӣ ва амнияти миллӣ, ҳамзамон истиқлолият ва таҳкими мавқеи байналмилалии Тоҷикистон ва дигар масъалаҳои мубрами рӯз маърузаҳои пурмуҳтавои хешро ба ҳозирин ироа намуданд. Зимни суханрониҳо аҳамияти истиқлолият, нақши он дар таҳкими давлатдорӣ, рушди ҷомеа ва таъмини амнияти миллӣ бо такя ба далелҳои мӯътамад ба иштирокчиён шарҳу тавзеҳ дода шуд. Дар фарҷоми конференсия ба меҳмонони ҳамоиши илмии амалӣ сипосномаҳои Донишкадаи ҳарбии Вазорати мудофиа тақдим гардид. Масъулин иброз доштанд, ки дар идома низ бо иштироки ҳайати шахсии донишкада чунин конференсияҳо ва ҳамоишҳои илмии амалӣ баргузор хоҳад гардид. Бо дастгириҳои пайвастаи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, соҳаи авиатсияи мамлакат солҳои охир рушди назаррас дошта, барои беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонӣ ва густариши иртиботи ҳавоӣ тадбирҳои муҳиму саривақтӣ амалӣ мегарданд. Дар доираи ҳамин таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат нахустин ҳавопаймои нави Боинг 737 Макс ба Душанбе фуруд омад ва ба парки ҳавопаймоии ширкати ҳавопаймоии Сомон Эйр ворид гардид. Нахустин ҳавопаймои нави Боинг 737 Макс ба парки ҳавопаймоии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширкати ҳавопаймоии Сомон Эйр ворид гардид. Ин тадбир дар арафаи таҷлили ҷашни бошукӯҳи миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ амалӣ шуда, барои таъмини хизматрасониҳои босифат ба мизоҷон замина мегузорад. Ҳавопаймои нави Боинг 737 Макс ба шарафи донишманди бузурги тоҷик, файласуф ва табиби маъруфи асри миёнагӣ Абуалӣ ибни Сино номгузорӣ шудааст. Маврид ба таъкиди хос аст, ки бо дастгириҳои пайвастаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, соҳаи авиатсияи гражданӣ солҳои охир рушди назаррас дошта, барои беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонӣ ва густариши иртиботи ҳавоӣ тадбирҳои муҳиму саривақтӣ амалӣ мегарданд. Агентии авиатсияи гражданӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои васеъ намудани ҷуғрофияи парвозҳо аз тамоми имконияти мавҷуда истифода намуда, ҳамкориро бо Созмони байналмилалии авиатсияи гражданӣ ва мақомоти авиатсияи граждании кишварҳои ҷаҳон тақвият медиҳад. Ворид гардидани ҳавопаймои нави Боинг 737 Макс барои рушди соҳаи авиатсияи гражданӣ, боз ҳам васеъ намудани шабакаи хатсайрҳои байналмилалӣ, зиёд кардани шумораи парвозҳо ва беҳтар гардидани сифати хизматрасонӣ ба мусофирон заминаи мусоид фароҳам меорад. Тибқи нақша, ин ҳавопаймо нахуст дар хатсайрҳои байналмилалӣ ба самтҳои Душанбе Сеул, Душанбе Пекин, Душанбе Минск ва Душанбе Лондон парвозҳо анҷом дода, минбаъд дар дигар самтҳо низ истифода хоҳад шуд. Ҳамчунин то охири моҳи августи соли равон боз як ҳавопаймои нави Боинг 737 Макс ба парки ҳавопаймоии Сомон Эйр ворид карда мешавад. Ин тадбир дар доираи талаботи барномаи давлатии рушди авиатсияи граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон ва амалисозии қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба татбиқи сиёсати осмони кушод амалӣ шуда, имконияти ҳамлу нақли ҳавоиро боз ҳам бо мақсади коҳиш додани талафоти нерӯи барқ, баланд бардоштани самаранокии низоми ба ҳисобгирӣ ва таъмини истифодаи шаффофи нерӯи барқ дар шаҳри Конибодом татбиқи лоиҳаи ҷиддӯ идома дорад. Дар доираи ин лоиҳа насби ҳисобкунакҳои интеллектуалӣ, ворид намудани онҳо ба низоми билингӣ ва омодагӣ ба навсозии инфрасохтори шабакаҳои барқ бо суръат пеш бурда мешавад. Ҷараёни иҷрои корҳо таҳти назорати мақомоти соҳавӣ қарор дошта, масъулин барои сари вақт анҷом додани ҳамаи марҳилаҳои лоиҳа тадбирҳои заруриро амалӣ намуда истодаанд. Айни замон дар шаҳри Конибодом мувофиқи лоиҳаи Ҷидду кам намудани талафоти нерӯи барқ дар марҳилаи якум насби 17 ҳазор ҳисобкунакҳои барқии интеллектуалӣ ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 12 500 дона ҳисобкунакҳо насб карда шуда, аз ин миқдор 10 664 адад ба системаи билингӣ ворид карда шудааст. Барои ба қайдгирии муштариён ва ба системаи билингӣ ворид намудани ҳисобкунакҳои барқии интеллектуалӣ дар шӯъбаи фурӯши шабакаҳои барқи шаҳри Конибодом корбарӣ ҷоннок карда шуда, бо ҳар як муштарӣ корбарӣ мувофиқи матлаб ба роҳ монда мешавад. Кормандони Раёсати Агентии назорати давлатии энергетикӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Суғд якҷо бо мутахассисони шӯъбаи фурӯши барқи шабакаҳои барқи шаҳри Конибодом корҳои назоратиро дар самти насби ҳисобкунакҳо ва ҷараёни кори пудратчии лоиҳа ширкати Кайфи Ҷумҳурии Халқии Чин ҷоннок намуда, баҳри дар муҳлати таъингардида анҷом додани корҳо аз имкониятҳои мавҷуда истифода мекунанд. Бино ба иттилои пудратчии лоиҳа, миқдори зарурии ҳисобкунакҳо, таҷҳизоту дастгоҳҳои зарурӣ ва ноқилҳо дар анбор нигоҳ дошта шуда, масъулин азм доранд насби ҳисобкунакҳоро то моҳи октябр ба анҷом расонанд. Дар ин шаҳри Конибодом аз шаш бригада дастаи корӣ иборат аст, ки аз 50 нафар ҳастанд. Дар анбори мо тамоми намуди таҷҳизотҳои барқӣ оварда таъмин карда шудагиад. Агар барои мо материалу маҳсулоту мо камӣ кунад, 2 рӯз, 3 рӯз пеш пешакӣ заявка метиҳем, ба мо дастрас карда мешавад. Қайд кардан ба маврид аст, ки лоиҳаи ҷидду ба се марҳила ҷудо карда шудааст. Дар марҳилаи аввал аз ҷониби пудратчиён ҳисобкунакҳои интеллектуалӣ насб карда мешавад, дар марҳилаи дуввум симчӯбҳои оҳанубетонӣ гузошта шуда, дар марҳилаи сеюм бошад, хатҳои барқӣ пурра нав карда мешаванд, ки дар натиҷаи ин корҳо талафоти нерӯи барқ ба дараҷаи назаррас бояд кам гардад. Талафоти нерӯи барқ дар шабакаҳои барқии шаҳри Конибодом дар соли 2025 19,7 фоизро ташкил дода буд. Айни замон дар 6 моҳа талафот ба 16,2% фароварда шуд ва дар моҳи июн бошад, талафоти нерӯи барқ 14,5 фоизро ташкил додааст. Ҳар моҳ кормандони Раёсати Агентии назорати давлатии энергетикӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Суғд якҷо бо мутахассисони шабакаҳои барқи шаҳри Конибодом бо мақсади пешгирии истифодаи ғайриқонунӣ ва ғайримақсадноки нерӯи барқ, пардохти саривақтии маблағи барқи истифодашуда ва истифодаи самараноки он бо намояндагони муассисаҳои буҷетӣ, муштариён ва сокинони маҳаллаҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. Дар ин вохӯриҳо аз муштариён хоҳиш карда мешавад, ки нерӯи барқро сарфкорона истифода баранд, ба истифодаи ғайриқонунии он роҳ надиҳанд ва баҳри рушди соҳаи энергетикии кишвар саҳмгузор бошанд. Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 127 шаҳри Душанбе мулоқоти роҳбарияти суди ноҳияи Фирдавсӣ бо сокинони маҳаллаи Шайнак баргузор гардид. Чорабинӣ дар доираи корҳои фаҳмондадиҳӣ ва татбиқи сиёсати давлатӣ дар самти баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи аҳолӣ, пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ ва таҳкими қонуният баргузор шуда. Дар он намояндагони мақомоти давлатӣ, фаъолони маҳалла, омӯзгорон, падару модарон ва ҷавонон иштирок намуданд. Зимни вохӯрӣ роҳбарияти суди ноҳияи Фирдавсӣ доир ба масъалаҳои мубрами ҷомеа, аз ҷумла пешгирии ҷинояткорӣ ва ҳуқуқвайронкунӣ дар байни ҷавонону наврасон, баланд бардоштани ҳисси масъулияти шаҳрвандӣ, риояи талаботи қонунгузорӣ ва эҳтиром ба арзишҳои миллӣ суханронӣ намуданд. Таъкид гардид, ки пешгирии содиршавии ҷиноят ва дигар кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ танҳо дар ҳамкории зичи мақомоти давлатӣ, муассисаҳои таълимӣ, оила ва ҷомеа самараи дилхоҳ медиҳад. Дар ин замина ба нақши волидон дар таълиму тарбияи фарзандон, назорати рафтору фаъолияти онҳо ва ташаккули фарҳанги ҳуқуқии наврасону ҷавонон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шуд. Ҳамчунин дар рафти мулоқот масъалаҳои пешгирии пошхӯрии оилаҳои ҷавон, таҳкими муносибатҳои оилавӣ, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии ҷавонон ҳангоми ташкили оила, эҳтироми ҳамдигар ва масъулияти зану шавҳар дар пойдории оила мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. Иштирокчиён иброз доштанд, ки оилаи солим заминаи асосии тарбияи дурусти фарзандон ва рушди ҷомеаи устувор ба ҳисоб меравад. Дар идомаи вохӯрӣ ба масъалаҳои пешгирии шомилшавии ҷавонон ба гурӯҳҳои ифротӣ, истифодаи оқилонаи шабакаҳои иҷтимоӣ, мубориза бо омилҳои номатлуби иҷтимоӣ, инчунин тарғиби тарзи ҳаёти солим ва эҳтиром ба қонун диққати махсус дода шуд. Бо мақсади мусоидат ба шуғли аҳолӣ ва бо ҷойи кори доимӣ таъмин намудани шаҳрвандон аз ҷониби шӯъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар ноҳияи Шаҳри Нав ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озод баргузор карда шуд. Дар саҳни бинои шӯъбаи маорифи ноҳияи Шаҳри Нав ярмаркаи ҷойҳои кории холӣ ва намоиши ҳунарҳои мардумӣ бо иштироки корҷӯён, корфармоён ва ҳунармандон баргузор гардид. Масъулони шӯъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар ноҳияи Шаҳри Нав ба шаҳрвандоне, ки барои шиносоӣ бо ҷойҳои кории холӣ муроҷиат намуда буданд, дар бораи шароит ва талаботи ҷойҳои корӣ маълумоти зарурӣ пешниҳод карданд. Дар ярмаркаи мазкур аксаран шахсони бекор, ҷавонони корҷӯ, хатмкунандагони муассисаҳои таълимӣ ва дигар нафароне, ки хоҳиши пайдо намудани ҷойи кори муносибро доштанд, иштирок намуданд. Ҳамчунин дар ин рӯз намояндагони агентии бо кор таъминкунӣ дар хориҷаи Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкатҳои бо кор таъминкунии Федератсияи Русия аз ҷараёни баргузории ярмарка дидан намуданд. Сипас ба корҷӯён вобаста ба ҷалби шаҳрвандон ба кор дар ширкатҳои хориҷӣ, бахусус дар Федератсияи Русия, суҳбату машварат баргузор гардида, ба онҳо оид ба ҷойҳои кории пешниҳодшаванда, шароити меҳнат, музди кор ва тартиби муҳоҷирати қонунии меҳнатӣ маълумоти муфассал дода шуд. Намояндаҳои худи корфармо дар вохӯрӣ иштирок мекунанд. Оиди шарту шароити корӣ дар ширкатҳои қабулкунанда бо корҷӯён гуфтушунидҳо гузаронида шуда, хоҳишмандон ба таври муташаккилона ба кор таъмин карда мешаванд. Ҳамзамон ба корҷӯён тавсия дода шуд, ки ҳангоми интихоби ҷойи кор дар хориҷи кишвар шартномаи меҳнатиро бо диққат омӯзанд ва танҳо бо мусоидати мақомоти ваколатдор ба фаъолияти меҳнатӣ машғул шаванд. Аз 20 то 22 август дар шаҳри Душанбе намоишгоҳи байналмилалии маҳсулоти саноати хӯрокворӣ ва бастабандии ЮПАК Экспо 2026 баргузор мегардад. Намоиш дар доираи форуми саноати хӯроквории Тоҷикистон доир мешавад. Ҳадафи баргузории намоишгоҳ муаррифии маҳсулот, пайдо намудани шарикони тиҷоратӣ ва тақвияти ҳамкори иқтисодӣ мебошад. Донишгоҳи давлатии тиҷоратии Тоҷикистон соли равон ба узвияти Донишгоҳи созмони ҳамкории Шанхай пазируфта шуд, ки яке аз дастовардҳои муҳими муассисаи олии таълимӣ дар соли 2026 арзёбӣ мегардад. Дар ин хусус имрӯз зимни нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дода шуд. Гуфта шуд, ки узвият ба Донишгоҳи созмони ҳамкории Шанхай дар вохӯрии вазирони маориф ва ректорони донишгоҳҳои кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай моҳи июни соли 2026 дар пойтахти Беларус шаҳри Минск баргузор гардид. Ҳоло донишгоҳ бо 60 муассисаи таҳсилоти олии кишварҳои хориҷӣ шартномаи ҳамкорӣ дорад. Аз ин 13 созишномаи нав соли равон ба имзо расиданд. Ҳамкорӣ бо донишгоҳи Қазоқистон, Узбекистон, Русия, Беларус, Туркия, Чин, Олмон, Испания, Италия, Корея ва дигар кишварҳо густариш ёфтааст. Ин барои татбиқи барномаҳои муштараки таълимӣ, илмӣ, табодули академӣ, инчунин баланд бардоштани сифати таҳсил ва такмили ихтисоси омӯзгорону донишҷӯён заминаи мусоид фароҳам овардааст. Имрӯз дар Донишгоҳи славянии Тоҷикистону Русия низ оид ба ҷамъбасти натиҷаҳои фаъолияти муассиса дар нимсолаи якуми соли 2026 нишасти матбуотӣ баргузор гардид. Дар нишаст намояндагони воситаҳои ахбори омма, роҳбарияти донишгоҳ, ҳайати омӯзгорон ва дигар шахсони масъул иштирок намуданд. Зимни нишаст роҳбарияти донишгоҳ таъкид карданд, ки ҷиҳати баланд бардоштани сифати таҳсилот, такмили раванди таълим, рушди фаъолияти илмӣ ва густариши ҳамкориҳои байналмилалӣ корҳои назаррас ба анҷом расонида шудаанд. Донишгоҳи славянии Тоҷикистону Русия яке аз муассисаҳои бонуфузи таҳсилоти олии кишвар ба шумор рафта, дар самти омода намудани мутахассисони рақобатпазир, татбиқи технологияҳои муосири таълим ва густариши корҳои илмӣ тадқиқотӣ фаъолияти самаранок дорад. Дар рафти нишаст масъалаҳои таъмини муассиса бо кадрҳои баландихтисос, ҷалби омӯзгорони соҳибтаҷриба, ташкили босифати раванди таълим, истифодаи технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ, татбиқи стандартҳои муосири таълим ва баланд бардоштани сатҳи донишандӯзии донишҷӯён мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. Ҳамчунин оид ба натиҷаҳои аттестатсияи давлатии хатмкунандагон, омодагӣ ба қабули довталабон барои соли таҳсили нав, рушди фаъолияти илмӣ тадқиқотӣ, иштироки омӯзгорону донишҷӯён дар конференсияҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ, озмунҳои илмӣ, олимпиадаҳо ва дастовардҳои ба дастомада маълумоти муфассал пешниҳод гардид. Дар идомаи нишаст зикр шуд, ки донишгоҳ дар самти ҳамкориҳои байналмилалӣ бо муассисаҳои таҳсилоти олии Федератсияи Русия ва дигар кишварҳо ҳамкориҳои густурда дошта, дар доираи онҳо барномаҳои мубодилаи академӣ, такмили ихтисоси омӯзгорон, татбиқи лоиҳаҳои муштараки илмӣ ва таҳқиқотӣ амалӣ карда мешаванд. Яке аз масъалаҳои муҳими матраҳшуда рақамикунонии раванди таълим буд. Зикр гардид, ки ҷорӣ намудани технологияҳои рақамӣ, истифодаи платформаҳои электронии таълим, рушди китобхонаи электронӣ ва такмили низоми идоракунии рақамии донишгоҳ ба баланд гардидани сифати таҳсил ва шаффофияти фаъолияти таълимӣ мусоидат менамояд. Ҳамзамон ба масъалаҳои рушди инфрасохтори донишгоҳ, беҳтар намудани шароити таълиму таҳсил, муҷаҳҳаз намудани синфхонаҳо бо таҷҳизоти муосир, такмили озмоишгоҳҳо, рушди пойгоҳҳои моддиву техникӣ ва фароҳам овардани муҳити мусоид барои фаъолияти омӯзгорону донишҷӯён таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шуд. Дар анҷоми нишасти матбуотӣ рӯзноманигорон ба масъалаҳои гуногуни фаъолияти донишгоҳ, аз ҷумла сифати таҳсилот, қабули донишҷӯён, ҳамкориҳои байналмилалӣ, рушди илм, татбиқи технологияҳои рақамӣ ва нақшаҳои минбаъдаи муассиса суолҳо пешниҳод намуда, аз ҷониби раёсати донишгоҳ ба ҳамаи онҳо посухҳои мушаххас ва қаноатбахш ироа гардиданд. Таъкид шуд, ки роҳбарияти Донишгоҳи славянии Тоҷикистону Русия минбаъд низ фаъолияти худро барои баланд бардоштани сифати таҳсилот, омода намудани мутахассисони ҷавобгӯ ба талаботи бозори меҳнат ва саҳмгузорӣ дар рушди низоми таҳсилоти олии кишвар идома хоҳад дод. Тибқи иттилои Маркази миллии тестӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 11 то 13 август давраи аз навбақатгирии довталабон барои иштирок дар озмуни тақсимоти такрорӣ гузаронида мешавад. Шарҳи бештар дар матлаби навбати барнома. Пас аз анҷоми марҳилаи асосии озмуни тақсимотии довталабон, барои онҳое ки аз рӯи ягон комбинатсияи ихтисоси интихоб кардаашон соҳиби ҷойи таҳсил нагардиданд, имкони нав фароҳам меояд. Маркази миллии тестии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад, ки чунин довталабон метавонанд дар озмуни тақсимоти такрорӣ иштирок намоянд. Дар ин марҳила довталабон аз рӯи ҷойҳои холӣ боқимонда, ки дар муассисаҳои таълимӣ мавҷуданд, барои интихоб ва тақсимот пешниҳод мешаванд. Рӯйхати комбинатсияҳои ихтисосҳои дорои ҷойҳои холӣ баъд аз анҷоми муҳлати ҳуҷҷатсупории довталабони дар озмуни асосӣ комёбшуда омода гардида, тавассути сомонаи расмии Маркази миллии тестӣ нашр мешавад. Тақсимоти такрорӣ бидуни супоридани имтиҳонҳои иловагӣ баргузор мегардад, яъне ҳангоми муайян намудани натиҷаҳо холҳои дар имтиҳонҳои қаблӣ ба даст овардаи довталаб ба назар гирифта мешаванд. Барои иштирок дар ин озмун довталабоне ки дар тақсимоти асосӣ муваффақ нашудаанд, бояд дар нуқтаҳои ба қайдгирӣ аз нав ба қайд гирифта шаванд. Бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид барои довталабон дар заминаи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии як қатор шаҳру ноҳияҳо нуқтаҳои аз нав ба қайдгирӣ ташкил карда мешаванд. Зимни аз нав ба қайдгирӣ довталабон метавонанд аз миёни ихтисосҳое, ки ҷойҳои холӣ доранд, то 12 комбинатсияи ихтисосро интихоб намоянд. Ҳамзамон ба довталабоне, ки тибқи натиҷаҳои озмуни тақсимоти асосӣ ба муассисаҳои таҳсилоти миёна ё олии касбӣ роҳхат гирифтаанд, хотиррасон карда мешавад, ки онҳо бояд то 5 август ба муассисаи таълимии дахлдор ҳозир шуда, бо пешниҳоди ҳуҷҷатҳои зарурӣ ба комиссияи қабул муроҷиат намоянд. Дар сурати бо сабабҳои узрнок ҳозир шуда натавонистан дар муҳлати муқаррар гардида, довталаб бояд пешакӣ то 5 август муассисаи таълимиро тавассути намояндаи худ огоҳ намуда, масъалаи пешниҳоди ҳуҷҷатҳоро ҳал намояд. Қабули саривақтӣ қарор ва риояи муҳлатҳои муайяншуда имкон медиҳад, ки довталабон аз имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода бурда, роҳи худро ба сӯи таҳсилоти касбӣ идома диҳанд. Дар 6 моҳи соли 2026 199 206 сайёҳи дохилию хориҷӣ бо мавзеъҳои таърихию фарҳангии шаҳри Кӯлоб шинос гардиданд. Аз ин шумора 5738 нафар гардишгарони хориҷӣ ва 193 468 нафар сайёҳони дохилӣ мебошанд. Дар шаҳри Кӯлоб 19 меҳмонхона, 16 тарабхона, 10 истироҳатгоҳу осоишгоҳ, 7 мавзеи сайёҳӣ, 5 зиёратгоҳ, 4 осорхона, 4 мағозаи армуғонҳо, 4 чойхона ва 3 нуқтаи иттилоотии сайёҳӣ барои қабули меҳмонони дохилию хориҷӣ фаъолият менамоянд. Дар боғи фарҳанги фароғатии ноҳияи Спитамен бо иштироки сокинони деҳоти Тағояк таҳти унвони «Шукӯҳи истиқлол» чорабинии бо шукӯҳи фарҳангӣ баргузор гардид. Ин ҳамоиши идона, ки ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ, 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон доир шуд, хурду бузурги ноҳияро ба ҳам оварда, фазои саршор аз ваҳдат, дӯстӣ ва меҳнатпарастиро фароҳам сохт. Ҳадафи асосии баргузории чорабинӣ муаррифии дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ, таҳкими дӯстиву рафоқат, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ, тарғиби фарҳанги волои тоҷикон ва баланд бардоштани ҳисси ифтихори ватандорӣ миёни тамоми қишрҳои ҷомеа арзёбӣ гардид. Иштирокдорони чорабинӣ бо ифтихор иброз доштанд, ки маҳз ба шарофати соҳибистиқлолии кишвар ва сиёсати хиратмандонаву созандаи Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Тоҷикистони азизи мо дар тамоми самтҳои ҳаёти ҷомеа ба дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. Мо парчами иқболро созем баланд осмон. Дар доираи чорабинӣ намоиши ҳунарҳои мардумӣ